дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 12 декабри соли 2023 озмуни ҷумҳуриявии хонандаи беҳтарини асарҳои пешвои миллат баргузор мегардад. озмуни мазкур бо мақсади арҷгузорӣ ба таърихи пурифтихори миллати тоҷик, омӯзиши амиқу ҳамаҷонибаи корнамоиҳои наҷиб ва фаъолияти шоистаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи наҷоти давлат, таҳкими ваҳдати миллӣ, эъмори модели нави давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягонаи Тоҷикистон дар шароити нави таърихӣ ва ба ин восита дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худшиносиву худогоҳӣ, ифтихори миллӣ, тақвияти қобилияти кордониву роҳбарӣ, омӯзиши ҳамаҷонибаи мактаби давлатдории пешвои миллат байни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ доир карда мешавад. озмун аз ду давр иборат буда, даври якум шурӯъ аз моҳи май дар муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ ва даври ниҳоӣ рӯзҳои 24-28 сентябр барои ғолибони ҷойҳои якум, дуюм ва сеюми даври якум дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон баргузор мегардад. Телефон барои маълумот 221 0632 221 8956 221 0273